мунтахаби тоҷикистон дар доираи рақобатҳои даври дуюми интихобӣ барои роҳ ёфтан ба чемпионати ҷаҳон қатар 2022 бар муқобили яке аз рақибони сарсахту пурқуввати худ тими миллии футболи ҷопон рақобати ҷолибу диданӣ анҷом дод. Бозии мунтахабҳои футболи ҷопон ва тоҷикистон дар шаҳри Осака сурат гирифта бо ҳисоби 4-1 ба суди соҳибони майдон ба анҷом расид. Дар дақиқаи шашуми рақобат аз ҳайати дастаи мунтахаби ҷопон Киёко Фурухаси голи нахустини вохӯриро ба дарвозаи тими миллии футболи Тоҷикистон намуд. Бо гузаро шудани 3 дақиқа аз боз шудани ҳисоб, футболбози мунтахаби Тоҷикистон ва бошгоҳи навбаҳори Ӯзбекистон Эҳсони Панҷшанбе аз партофти ҳамдастааш самаранок истифода намуда тӯбро тавассути зарбаи сар вориди тури дарвозаи Ҷопон намуд. Ёдовар мешавем, ки дар 7 бозии анҷомдодаи гурӯҳи F мунтахаби Ҷопон танҳо 1 маротиба гол ба дарвозааш сар дод, ки он ҳам аз ҷониби футболбози тоҷик ба самар расонида шуд. 5 дақиқа мондан то анҷоми қисмати аввали бозӣ ситораи асосии мунтахаби Ҷопон Такуми Минамино голи дуюмро ба дарвозаи тими миллии футболи Тоҷикистон зад. Бо ҳамин ҳисоб пайти аввали вохӯрӣ ба анҷом расид. Баъд аз танаффус футболбозони дастаи ҷопонӣ ба задани голи навбатии худ мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи сеюми нишонрас аз ҳайати дастаи Ҷопон Кенто Хасимото гардид. Дар дақиқаи 71-уми рақобат дастаи мунтахаби Ҷопон Хаяо Кавабе ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошту ҳамин тавр Ҷопон бо ҳисоби 4-1 мунтахаби Тоҷикистонро шикаст дод. Бо вуҷуди ин бохт тими миллии футболи Тоҷикистон ҳанӯз шонси баромадан аз гурӯҳро аз даст надодааст. дар бозии дигари ҳамин гурӯҳ тими миллии футболи Қирғизистон аз дастаи Муғулистон бо 1 голи беҷавоб шикаст хӯрд. Ягона голи мунтахаби Муғулистонро ба дарвозаи тими миллии футболи Қирғизистон футболбоз Межидош Оюанбаатар ба самар расонид ва ҳамин тавр тими миллии футболи Муғулистон дар доираи бозиҳои даври дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 дуюмин ғалабаи худро ба даст овард. баъд аз анҷоми бозиҳои даври навбатии интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 тими миллии футболи Ҷопон бо касби 21 имтиёз садрнишини ҷадвал боқӣ монд. Мунтахаби Тоҷикистон бошад бо вуҷуди бохт ҳамакнун 10 имтиёз дорад ва дар зинаи дуюм қарор гирифтааст. Қирғизистон аз тими миллии футболи Муғулистон шикаст хӯрд ва дар зинаи сеюм боқӣ монд.